татбиқи дастовардҳои илмӣ дар соҳаи картошкапарварӣ имкон фароҳам овардааст ки сол то сол дар баробари зиёд гардидани талаботи истеъмолӣ истеҳсоли маҳсулот низ бештар гардад. ҳоло дар мамлакат дар масоҳати 56677 гектар картошка кишт шудааст, ки ҳисоби миёнаи ҳосил аз ҳар гектар ба 198 центнери рост меояд. аммо ҳанӯз имкониятҳои истифода нашуда дар ин самт хеле зиёд аст, зеро баланд бардоштани ҳосилнокӣ ба кам гардидани арзиши аслии маҳсулот ва фоидаи бештари хоҷагиҳои кишоварзӣ мусоидат менамояд. дар семинар машварати ҷумҳуриявии технологияи парвариши картошка дар минтақаҳои кӯҳию доманакӯҳии Тоҷикистон, ки дар ноҳияи Деваштид баргузор гардид, масъалаи кишту парвариши картошка аз ҷониби хоҷагидорону олимон баррасӣ гардид. муҳаммад Раҷаби Ҳанафия ва Асадуллои Қурбон бо шарҳи бештари мавзӯъ. агар соли 2023 дар мамлакат 1,114,000 тонна картошка истеҳсол гардида бошад, дар соли 1991 дар ҷумҳурӣ ин нишон дод тақрибан то 400,000 тонна буд. зиёдгардидани ҳаҷми истеҳсоли картошка дар мамлакат ба истифодаи заминҳои нав, кишти такрорӣ, барвақтӣ мансуб буда, фақат дар ноҳияи Деваштиж дар ин давра майдонҳои кишти картошка зиёда аз 8000 гектар зиёд гардидааст. барои мисол, то соли 1991 дар ноҳияи Деваштиж ҳамагӣ дар майдони то 100 гектар картошка кишт мегардиду халос. бо пешниҳоди олимони соҳа ва дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, тадриҷан ноҳияи мазкур дар мамлакат ба яке аз минтақаи асосии истеҳсолкунандаи картошка табдил ёфтааст. яке аз ҳудуди калонтарини картошкапарварӣ дар ноҳия ҷамъияти деҳоти ваҳдат ба шумор меравад. дар ҳамин водии хурд дар масири то 35 километр то 500 гектар замини картошка ҷойгир шудааст ва картошкаи ҳудуди мазкур аз тарафи олимон баҳои баланд гирифта барои ҳамчун як базаи тухмипарварӣ барои картошкапарварони ҷумҳурӣ пешбинӣ мегардад, ки ҳамасола ба ташкилотҳои кишоварзии картошкапарварии ҷумҳурӣ маҳз аз ҳамин ҷо тухми картошка пешниҳод карда мешавад. деҳаи очи, ки иқлими басо муфид барои картошкапарварӣ дорад, солто сол масоҳати майдони кишт афзуда, ҳосилнокӣ низ дар сатҳи мамлакат дар ҷои аввал мебошад. дар таҷрибаҳои илмӣ навъҳои ватанӣ ва ҳам навъҳои хориҷиро истифода бурдам, ки яъне аз навъҳои ватанӣ ки олимон дар солҳои охир ба даст оварданд, ин навъҳои сомон аст, нави нуринисо, нави овчӣ, нави ғончӣ ва аз навъҳои хориҷӣ бошад навъҳои алладин ва пикассоро истифода бурдем ва инчунин нави манифесте ки солҳои охир аз ҷумҳурии Беларусия дар ҷумҳурии мо ворид шуда буд, мо онро ҳамчун дар кори илмӣ тадқиқотӣ истифода бурдем ва дар ин таҷрибаҳои илмии мо аз рӯи маълумотҳои муассисаи навсанҷӣ назди вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон, нави стандартӣ нави Тоҷикистон аст. нави стандартиро мо ҳамчун нави санҷишӣ истифода бурдагием. дар семинар машварати ҷумҳуриявии технологияи парвариши картошка дар минтақаҳои кӯҳии доманакӯҳии Тоҷикистон дар ноҳияи Деваштиж намояндагони вазорату идора ва мутахассисони олимони Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар тӯли 2 рӯз дар ташкилотҳои кишоварзии ноҳияҳои Айнӣ, Саравшан ва Деваштиж иштирок намуда, дар баробари табодули таҷриба масъалаҳои рушди соҳаро баррасӣ намуданд. хуб, шумо ки сокини ҳамин рӯстои Овчӣ ҳастед, чанд сол боз ба парвариши картошка машғул мебошед? ман аз солҳои 92 инҷониб, яъне қариб 35 сол шуда истодааст, ки ба истеҳсол ва парвариши картошка машғул ҳастам. дар парвариши картошка албатта аз ҳама василаи асосӣ тухмӣ мебошад, истифодаи тухмӣ. хуб, дар ин чанд соли охир кадом навъҳои тухмиро шумо бештар истифода мебурдед ва истифодаи тухмӣ бояд чӣ гуна сурат гирад аз рӯи таҷрибаи худтон? соли 2009 ҳамин хел семинари умумии ҷумҳуриявӣ аз тарафи вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардида буд. дар ҳамон ҷо як олим Қурбонали Партоев як ҷумла иброз доштанд, ки овчӣ ин лаборатории табиӣ барои истеҳсоли картошка. воқеан табиати овчӣ ягон намуди касалиҳои зараррасон барои картошка дида намешавад ва аз солҳои 90 истода
деҳқонони деҳиёчӣ бо вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон алоқаи ҳамкорӣ доранд ва аз ҳамон солҳо инчуниб ба парвариши картошка машғул ҳастанд. тухмиҳои навъҳои гуногуна дар деҳа оварда дастрас мекунанд. мана айни ҳол дар деҳаи учи тухмиҳои азизӣ, пикасо, аладдин, нуринисо, овчии ғунчӣ маълуму машҳур аст ки нишондиҳандаҳои хуб метиҳанд. дар ҷанбасти ҳамоиши мазкур ки бо иштироки муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарияти вазорати кишоварзӣ, вилояти Суғд, академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон, олимони соҳа ва картошкапарварони ноҳияҳои ҷумҳурӣ баргузор гардид, масъалаҳои асосии картошкапарварӣ, тавсеяи тухмипарварӣ, кишти навъҳои беҳтарин, баландбардоштани ҳосилнокӣ, бунёди анборҳои нигоҳдорӣ ва истифодаи дастовардҳои илмӣ дар самти мазкурро дар бар гирифт. айни замон ҳосилнокии картошка дар ҷумҳурӣ бон ба ҳисоби миёна 190 центнер гӯем то 200 центнер гӯем. потенсиал ва иқтидори намунаҳое ки мана дар ин минтақа мана офарида шудаанд ва вай мекунанд, ҳосил медиҳанд, ба камиш 40 тонна ҳаст. 40 тонна, 50 тонна ҳолатҳое аст ки то 60 тонна низ деҳқонон аз 1 гектар мана картошка мегиранд. агар мо ҳамин тухмиро истифода барем, тухми ба шароити худамон мутобиқро истифода барем, дар тамоми минтақаҳои наздикҳои кӯҳистони ҷумҳурӣ ҷорӣ кунем, чӣ тавре ки истифодабарии замин дар ҳамин ҷо ба роҳ монда шудааст, дар дигар минтақаҳо ҳам май кунем, истифодаи заминро ҳамин хел нағз ба роҳ монем. ҳангоми ҳамин 50 000 гектара агар мо 20 тонна не 40 тонна гирем, аллакай мо 2 миллион тонна картошка истеҳсол мекунем. барои мо 1,5 миллион басанда аст ва мо метавонем ки 500 000 тонна картошкаро ба берун аз кишвар содирот кунем. дар семинар машварат қайд гардид ки солҳои наздик дар вилояти Суғд истеҳсоли картошка ба 800 000 тонна расонида мешавад, ки дар ноҳияи Деваштич имкони истеҳсоли онро ба 500 000 тонна расонидан имконпазир мебошад. алҳол ҳосилнокӣ аз ҳама баланд ба ҳисоби миёна 236 центнерӣ дар ҷумҳурӣ низ ба вилояти Суғд рост омада. айни замон беш аз 600 000 тонна картошка истеҳсол мегардад. дар сурати татбиқи пурраи лоиҳаи обёрӣ дар ноҳияи Деваштич имкони пурра расонидани нишондоди истеҳсолӣ ба 500 000 тонна фароҳам меояд. зиёд кардани майдони кишти картошка асосан аз ҳисоби кофтани чоҳҳои амодӣ ва самаранок истифода бурдани захираҳои оби полизе ба самар расонда шудагӣ. дар соли ҷорӣ умуман кишоварзони ноҳия дар майдони беш аз 670 гектар майдони кишти картошкаро зиёд карданд ва албатта ба ҳамагон маълум аст дар ноҳия масоҳати умумии заминҳои корам 36815 гектарро ташкил мекунад. ба ғайр аз он наздик 78 000 гектар мо чарогоҳ дорем. дар ҳолати имконияти обёрӣ кардан мо метонем майдони кишти тамоми масъалотҳои кишоварзиро дар ноҳия зиёд намоем. албатта бо ин мақсад қарор ҳукумати ҷумҳурӣ ҳаст, лоиҳаи сохтмони хатти оби дахкасой, даҳнасой пешниҳод шуда буд, як қисм корҳо иҷро шуда. дар ҳолати иҷро гардидани иншооти мазкур дар ноҳия маҳсулоти дохила мо мутахассисони соҳаи ҳисоб кардаги ҳастем, 3 маротиба маҳсулоти кишоварзӣ меафзояд. аз ҳамин сӯ чӣ қадар масоҳати замини нав шудо мегардад? аз ҳисоби ин дар 4 ҷамоати диҳоти Росро буд, ҷамоати диҳоти Ваҳдат, ҷамоати диҳоти Исмоил Самонӣ ва ҷамоати диҳоти Муҷун 6000 гектар заминҳо обёрӣ шуда дар фасли зимистон оби ҳамин сохтмон, оби хатти оби дахкасои Даҳнасой ба обанбори Даҳнасой захира карда мешавад. дар семинар машварати ҷумҳуриявии масъалаҳои ривоҷи тухмипарварӣ, истеҳсоли картошкаи хушсифат ҳамчун нони дуюм ба таври васеъ баррасӣ гардида, иштирокчиён тасмим гирифтанд ки дар сурати то ба 1,5 миллион расондани истеҳсоли он дар солҳои наздик имкони то 300 000 тонна онро содирот намудан имконпазир мегардад. як хосияти хоси гули картошка дар он аст ки дар вақти нашунамо хеле зебо гул мекунад ва дар қитъаи мазкур ки 6 намуди тухмӣ барои таҷриба киш карда мешавад, 6 намуди гул истодааст ва дар ҳақиқат ҳам хеле бӯи муаттар дорад
беҳуда нест ки дар асрҳои 16-17 дар аврупо ва дигар кишварҳо картошка барои ҳамин гулаш парвариш карда мешуд ва баъдан донистанд ки албатта дар бутаи он маводи ғизоӣ ташаккул меёбад, инкишоф меёбад ва алҳол бошад гули картошка ҳамчун як донистани хосияти чӣ қадар ҳосил гирифтан ва чӣ гуна коркарди онро ба роҳ мондан мебошад ки картошкапарварон мегӯянд ки вақте ки картошка гул кард албатта он маънои онро дорад ки филфар ва ба таври пайдарпай 3-4 бор об мондан дар кор ки дар бутаи растанӣ лундаҳои картошка бештар шавад. Муҳаммад Раҷаби Ҳанафия, Асадло Қурбонов, махсус барои барномаи иттилоотии Хабар.